ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, имрӯз мо дар масъалаи баланд рафтани нархи патент аз 1 январи соли 2019 дар шаҳри Москав, дар Московская област ва ҳамчунин дар Санкт-Петербург суҳбат мекунем. Масъалаи дигари мо оиди шумораи квотаҳо барои гирифтани РВП дар соли 2019 ва ҳамчунин оиди авфи муҳоҷирон мебошад. биёед дӯстони азиз, пеш аз сар намудани наворамон ман ба шумо ширкати даворо пешниҳод мекунам, ки беҳтарин доруҳои гиёҳиро барои шумо пешкаш намудааст. Бинобар сабабе ки фасли зимистон дар пеш аст ва хунукии сард моро интизор аст, ширкати даво барои шумо мази коликвинтро пешниҳод мекунад, ки барои дарди миён, барои дарди дасту пойҳо ва ҳамчунин барои ҷароҳатҳои гуногун, яъне ки барои травма хело мази фоидаовар аст. Ҳамчунин ин ширкат ба шумо пешниҳод мекунад хелва барои простатит ва ҳамчунин барои мардонагӣ, боз пешниҳод мекунад сенол барои резондани кирмҳо ва ҳамчунин самиуман барои иштиҳоро овардан ва вазн гирифтан. ба ҳамин рақамҳое ки дар поёни навор мебинед занг занед. Инҳо ба тамоми шаҳру ноҳияҳои Русия ба шумо равон мекунанд тариқи почтаи Русия ва ҳамчунин ба Тоҷикистон низ равон мекунанд. банки марказии Русия ширкати интиқоли маблағҳо, яъне системаи интиқоли маблағҳо Юнистримро барои вайрон кардани баъзе аз қонунҳои Русия ба муҳлати 6 моҳ маҳдудият ворид кард, яъне чӣ хеле ки мегӯянд ограничение. ба ҳамин хотир банки миллии Тоҷикистон ба дигар банкҳои дохили Тоҷикистон пешниҳод кардааст, ки бо ҳамин системаи интиқоли маблағҳо, яъне Юнистрим, муваққатан кори худро баст мекунанд. барои чӣ ин хабарро ба шумо гуфтам дӯстони азиз? Шумо то як муддати муайян ба ин системаи интиқоли маблағҳо, яъне Юнистрим маблағ ба Тоҷикистон равон накунед, шояд ки барои гирифтанаш дар Тоҷикистон он нафарҳои шумо каме мушкилӣ бикашанд. Русия дар соли 2019 тасмим гирифтааст, ки барои гирифтани РВП ба муҳоҷироне ки хоҳишманди гирифтани РВП ҳастанд 83480 адад квота пешниҳод кунад, ки нисбати соли 2018 6880 адад камтар мебошад. Ин шумора дар соли 2018 90360 адад буд. ба ҳамин тариқ дар Московская област 4000 адад квота ва дар Москва бошад 2000 адад квота пешниҳод карда шудааст, ки дар наворҳои ояндаамон дар дигар шаҳру областҳо чанд ададӣ пешниҳод карда шудааст. ман пешниҳоди шумо мекунам. Мосгордума қарори нав қабул кард, ки мувофиқи ин қарор аз 1 январи соли 2019 нархи патент дар Москва аз 4500, яъне аз 4500 рубл ба 5000 рубл боло бардошта мешавад. дар Московская област бошад аз 4300 рубл ба 4750 рубл баланд бардошта мешавад. ва ҳамчунин дар Санкт-Петербург бошад аз 3500 рубл ба 3800 рубл бардошта мешавад. бубинед ки дӯстони азиз, патент дар шаҳри Москав ҳар сол баланд мешавад оҳиста оҳиста. 2015 сол нархи патент 4200 рубл буд, 2018 сол 4500 рубл бардоштанд ва имсол бошад 5000 шуд. сабаби баланд бардоштани нархи патент дар он аст, ки дар ҳамин минтақаҳо мехоҳанд, ки шумораи муҳоҷиронро кам бикунанд ва сабаби дигараш бошад, гӯё сол то сол муҳоҷирон дар ҳамин минтақаҳо маоши баланд гирифта истодаанд, яъне маошашон боло рафта истодааст ва бояд онҳо ҳам андозро зиёдтар бисупоранд. ва ҳамчунин як чизи бениҳоят муҳими дигарро мехоҳам ба шумо бирасонам, ки ин ҳам оиди патент аст. бисёри одамҳо вақте ки патент барои гирифтани патент ҳуҷҷат месупоранд ва онро рафта мегиранд, шумо аҳамият диҳед, ки паси патентатонро бубинед, ки кадом сана, дар кадом числа патенти шумо тайёр шудааст ва ҳар моҳ мувофиқи ҳамон число, ҳамон сана бояд шумо патенти худро бисупоред. масалан, як нафар патенташ тайёр шудааст дар 10-ум, вале ба сари патенташ рафтааст дар 25-ум ва чеки якуми вай 25-ум мешавад. он кас хаёл мекунад, ки бояд ҳар 25-ум бояд патент бисупорад. на, шумо ана ҳамон 10-ум, яъне ки ҳамон санае ки дар пушти патенти шумо навишта шудааст, ҳар моҳ дар ҳамон сана бояд шумо патенти худро бисупоред. ва ҳамчунин як хабари муҳими дигар, ки ин ҳам оиди авфи муҳоҷирон мебошад. дар комментарияҳо дар Viber, WhatsApp, ин тараф зангҳо бошад, қариби 1000 кас ба ман муроҷиат кард, ки ака мегӯянд, ки 200 000 нафарро ки вие запрет доштанд, гӯё ки кушода бошанд. дӯстони азиз, ин хабарро мо ҳарчанд ки гуфтем, ҳарчанд аз одамое ки пеш аз ҳама огаҳ мешаванд, аз онҳо ҳам пурсидем, ин хабар нест официально, чӣ хеле ки ба забони русӣ мегӯянд, дар ягон ҷо паҳн шудагӣ нест.
аз ҳамин хотир ман шуморо ҳам ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. ҳар чизе ки пайдо мешавад дар сатҳи давлатӣ, яъне ки хеле берусӣ мегӯянд офиtsiально паҳн мешавад, ман кӯшиш мекунам ки сари вақт зуд шуморо огаҳ бикунам ва ҳамчунин киҳо авф шуданд, кадом статьяҳо авф шуданд, шумо бояд чӣ корҳо бикунед ки будубоши худро дар Русия қонунӣ кунед. ҳамаашро хушрӯ карда ба шумо мефаҳмонам. фақат камтар мунтазир шавед. барои сари вақт аз боқимонда аз оянда хабарҳои мо дар шабакаи Голос Мигранта огоҳ будан, ҳатман дар шабакаи мо обуна шавед. ин наворе ки ман ба шумо ҳозир гуфтам, лайк монда ҳатман ба ёру дӯстони худ поделиса кунед, то ин ки онҳо ҳам бубинанд, бифаҳманд ки дар Москав патент нархаш чӣ гуна мешавад, чунки ягон хатогӣ накунанд то вақтҳои оянда. ва ба ҳамин навору ман ба охир мерасонам. шуморо худованд нигаҳбон бошад. ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳем то наворҳои оянда.